Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ассалому алайкум, домлаи азиз. Ду кас бо якдигар бовар намекунанд, оила бунёд мешавад ё на? Аз куҷо бунёд мешавад? Вақте агар ду нафар як ҷо гӯем зану шавҳар зиндагӣ дошта бошанд, бо якдигар ҳеҷ боварие надоранд. Дар асл ин зиндагӣ зиндагӣ бо ҳаловат нест, зиндагӣ зиндагӣ якдигарфаҳмӣ нест. Агар то дар зиндагӣ мо шумо бо якдигар зан бо шавҳар муомила надошта бошад, бо якдигар рафту омад надошта бошанд, бо якдигар гӯем ҳамнишинӣ надошта бошанд, бо якдигар маслиҳат надошта бошанд, балки аз якдигар гӯем боваришон набошад, ин ҳолат дар ин оила бунёд намешавад. Салому алейкум, бародаро. Бисёри шумо барои пигментатсия, яъне барои касали пӯст пешшидагӣ дору суроғ мекунед. Пигменту производства Ҳиндустонай, иншаалло, 100% кафолат дорад. Марҳамат, занг занед, ба ҳамаи шаҳрҳоро доставка мекунем. Кӯдакҳое, ки аз пешоб танқисӣ мекашанд ва тез тез пешоб мекунанд, пас ин мушкилӣ ҳаст. Ба шумо шифофармо Цистит Унрезо тавсия медиҳад, ки шумо метавонед ин мушкилиро ҳал кунед. Балки хатарам дорад, ҳатто зарараш ба ҳамун фарзандҳои мо шумо ҳам мерасад. Мегӯянд, ки дӯст дошта нагиред, ки дар оилатон доим ҷангу ҷанҷол аст, бахти сафедро намебинед, ногашта гирӣ ба қадрат мерасад. Рост аст ё не? Дар исломи мо шумо гаштан гуфтагӣ вуҷуд надорад. Мисол, ту гаштагӣ бигирӣ, оилат мисол сиёҳ мешавад, ногашта гирӣ, оилат хуб мешавад. Аз рӯи гӯем ҷумла бисёр ҷумлаи хуб. Дар асл агар ногашта гирӣ, мақсад аз ҳаромҳои парвардигор ки дур ҳастӣ, иншоаллоҳ шояд зиндагӣ зиндагии хуб бошад. Лекин вақте ту мегардӣ, мақсад дар байни шумо никоҳ нест, шумо якҷоя менишинед, якҷоя салом мекунед, якҷоя даст дар гардани якдигар меандозед ва дигар муомилаҳоро вақте ки шумо анҷом медиҳед, албатта ин зиндагии шумо зиндагии талх мешавад, зеро шумо аз аввали ҳаёттон аз ҳаром кардаҳои парвардигор шурӯъ карда будед. Аз ин хотир албатта ин дар ҳаёти шумо шояд хатар дошта бошад. Дар ислом нигоҳ кардани зан гуноҳ нест, агарчанде ки агар як 15-20 солаҳо пеша гирем, мисол мо шуморо нодида зан медоданд. Ҳамон падару модар медид, меомад, мегуфт, ки бачам дидам маъқул аст, тамом ҳамона никоҳ карда медоданд. Лекин аз рӯи шариат ин хато ҳаст. Бояд ки ҷавон, ҷавони зангир бояд ки ҳамон занеро, ки дар никоҳаш медарорад, ҳуқуқ дорад, ки ҳусни ӯро нигоҳ кунад, ҳуқуқ дорад, ки гапзанӣ ӯро гӯш андозад. Зеро вақте ки назди расули акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам омадан, гуфтанд: мо мехоҳем аз занҳои мадина зан гирем. Ҳабиби худо гуфт: ба занҳои мадина нигоҳ кунед, ки онҳо дар як чашмшон хол доранд, шояд ба шумо маъқул мешаванд ё намешаванд. Барои ҳамин дидани зан ин дар ислом гуноҳ нест, лекин барои ӯ ҷои вохӯрӣ эълон кардан, бо ӯ дасти бад даст кардан, шабҳо мисол сайру гашт кардан, инша ислом рухсат намедиҳад. Шояд ки ту вая никоҳ карда нагирӣ, бо ӯ як моҳ гаштӣ, 2 моҳ гаштӣ, як сол гаштӣ, ҳамон духтара бадном кардӣ, ӯ дигар вая касе вая хосгорӣ намекунад. Аз ин хотир дар ислом гаштан гуфтагӣ ин ҳаром аст, дуруст нест, хоҳари азиз. Барои ин беҳтарин сураташ ҳамин аст, ки агар мехоҳед кадом шахсеро ки мегирен, шумо ҳуқуқ доред, ки ба ҳусни ӯ, ба рафтори ӯ, аз аҳволи ӯ пурсен, ки ягон гӯем герчику бангӣ набошад. Ина имрӯз мисол бисёрш намебинам, бечора мегирам, мебинад, ки як бангӣ ҳаст ё мебинад, ки герчик аст, ҳамон герчикҳое, ки мо шумо мегӯем. Барои ҳамин албатта ба албатта ин чизам бояд ҷустуҷӯ кардан дар кор, то ки ҳаёт ин ҳаёт аст. Ин духтара мо 16 сол, 17 сол парвариш кардем ба хотире, ки ина шавҳари хуб диҳем. Мо масъулем дар ин, мо соҳиби домоди хуб шавем, соҳиби домоде шавем, ки фардо хонаи ӯ даромада аз дастархони ӯ як пиёла чой хӯрем, соҳиби набераҳои хуб шавем, ки ӯ фардо ин набераҳо дар ҳаққи мо дуогӯ шаванд. Вақте мо мебарорем духтара дар як авбош медиҳем, пас ҳоли духтари мо чӣ мешавад? Иншам бояд албатта ба албатта ино шартанд дар ислом. Барои ҳамин гӯем барои ошиқӣ Ҳамин Лайли ва Маҷнун барои ҳамаи ошиқҳо дарс аст. Ҳоли ҳамин ошиқи Лайли ва Маҷнун чӣ шид охираш? Ҳамин ошиқҳо бояд ки аз Лайли ва Маҷнун ибрат гиранд. Ошиқӣ ҳеҷ вақт ояндаи хуб надорад. Бисёри ошиқҳоро дидем, бовар кунед, чандин таош омада аллакай гӯем ки талоқ кардан ва аз якдигар ҷудо шуданд. Чандин шахсоне ки якдигарро дар ҳаёт дӯст медоштанд, ошиқӣ карданд, шояд як солу шояд аз унам бештар. Ассалому алайкум, домлои ширин сухан. Модари ман мегӯяд ки саҳар барвақт хестӣ, аввал дарвозаро бикушо, файзу баракат дар хонаамон ато мешавад. Бисёр сухани хуб гуфтанд. Саҳар барвақт хестан ин одати ҳар як марди мусалмон ва зани мусалмон аст. Саҳар ки ҳамин субҳ ки дамид, вазифаи ҳар як марди мусалмон ва зани мусалмон ин аст ки аз ҷойгаҳи хоб бисмиллоҳи раҳмони раҳим гуфта хезанд ва ба сӯи ҳамом равон шаванд аз пайи таҳорату аз пайи ибодати саҳар. Ин албатта одат гӯем ё ин гӯем вазифаи ҳар як марду зани мусалмон аст. Саҳар хестед, дарвозатона кушоед, албатта файзу баракот дар хонадони шумо нозил мешавад. Лекин дарвозаро кушоиву хоб кунӣ, намоз нахонӣ, инҷа бало ва офат меояд, файзу баракат намеояд. Дарвозат кушодаам ки бошад, аз Худо натарсӣ. Дарвозат кушодаам бошад, ту ба ҳаромҳои Парвардигор агар итоати Парвардигорш бошад. Ҳоли саҳарҳо мегзарем, мисол гӯем, бар вақт ки мехезем назар мекунӣ, мисол аксари мардум хобанд. Баъзе хонаҳоеро мебинӣ ки Худоро шукр ки худотарс ки ҳастанд, мебинӣ аллакай пасҳои ҳамон бонгҳошон об шапидагӣ ва руфтагӣ ҳастанд. Хуш ба ҳолшон, бовар ки ҳамин вазифаро ҳар кадомат бовар кун дар хона аввалин дараҷа бигзор ки саҳар аз покиза кардани паси дарвоза, агар дар сексияҳо зиндагӣ кунед, руфтани ҳамун подъездотон ин ҳатмӣ ва зарур аст. Агар дар хонаҳои маҳаллӣ бошем, пасҳои бонга об шапида руфтан, ба Худо қасам, ин одам хеле одами имондор аст, зеро ки тозагӣ ин худаш аз ислом аст. Ҳабиби Худо мегӯяд ки анназофату тадъу ила лимон валимону маа соҳибиҳи фи лҷанна. Бин, анназофату тадъу ила лимон. Назофат, покизагӣ ин чи аст? Одами имондорро мехонад, бо имондор ошно ҳаст тозагӣ, ва одами имондор бошад, ҳамроҳи гӯем имон ҳамроҳи соҳибаш дар ҷаннат аст. Барои ҳамин бисёри бисёр дар тозагӣ аҳамият дин, хусусан ҳатто дар либосҳотонам, дар либоспӯшиам. Ман ҷумъаи пешин як ҳадисеро хондум, шояд ки аксарияти шумо нашунида бошед. Расули акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд: ла ядхулу лҷанната ман кана фи қалбиҳи мисқола зарратин мин кибр. Касе агар дар вуҷудаш ба манзалаи як донаи арзан агар кибр дошта бошад, Парвардигор ӯро ҷаннат намедарорад. Ҷаннат бар одами такаббур ҳаром аст. Одаме ки фахр мекунад, одаме ки гарданбаландӣ дорад. Ҳоли бисёртар ҳамин фахру гарданбаландӣ аз ҳамон одамҳое ки гӯем имрӯз соҳиби давлат ҳастанд, соҳиби шароитҳои хуб ҳастанд, бисёртар такаббурӣ аз онҳо ҳаст. Одами камбағал маълум аст ки бечора ҳеҷ такаббурӣ ҳам карда наметавонад. Ба чӣ такаббурӣ мекунад? Гуфти ҳазрати Абдулқодири Бедил ки тавозӯъ зи гарданфарозон накӯст. Агар одами гарданфароз, одаме ки Худо давлаташ додааст, пулаш додааст, хонаш додааст, хуш ба ҳолаш, мо тарафдорем. Мо дуо мекунем ки Худои меҳрубон ҳама мусулмонҳоро бо давлат кунад, соҳиби мошин кунад, соҳиби мисол пулу мол кунад, соҳиби хонаҳои баланд ошиёнашон кунад. Мо тарафдорем, ислом ҳам тарафдор аст. Лекин дар баробари ин қадар неъмати Аллоҳ такаббурӣ кардан ин худаш аллакай куфрони неъмат аст. Ин ғазаби Парвардигорро бедор мекунад. Ҳазрати Бедил ҳаминро гуфтанд ки тавозӯъ зи гарданфарозон накӯст, гадоро тавозӯъ хӯи ӯст. Одами гадо худаш аллакай бо тавозӯъ аст. Ҳамин тавозӯъ хоксорӣ одами бо давлата мезебад, гуфт ҳабиби Худо. Гуфтанд касе дар вуҷудаш агар ба манзалаи як донаи арзан кибр дошта бошад, вориди ҷаннат намешавад. فقال الرجل ان الرجل يحب ان يكون ثوبه حسنا و نعله حسنا. یک مردی از جاش خیست، بسیار فرمه های قیمت داشت، بسیار کرتای قیمت داشت، گویم بسیار یک توفلی قیمت داشت. امروز جوان ها هستن که دوست میدارن که لباس های قیمت پوشند. مثال با لباس آدمی با دولتی از میگد من لباس 50 سامانه را نمیپوشم، میلش خوش به حالش. این قیمت پوشیدن برای آدمی با دولت میزیبد. بعضی آدمی با دولتی هست میگوید که مثال برای من همین ماشین هایی که حکومت شوروی برآورده است معقول نیست، من میخوام بهترین بلندترینش سوار شم. حق توست، مرحمت، او برای تو حلال است، درست است، زیرا که شرایط تو به او میرسد، این زللی ندارد. میگه یک مرد از جاش خیز گفت ای حبیبی خدا، این لباس هایی که من دارم $1000، این توفلی که من دارم از $500 بالا هست، لیکن فخر به این ندارم، فخر ندارم که لباس من $1000 است و پای افضالای من $500 است. من به این فخر ندارم، فقط دوست میدارم که لباس قیمت در بر کنم. حبیبی خدا چی گفتن؟ ان الله جمیل یحب الجمال. حبیبی خدا گفتن خوش به حالت، گفتن دولت داری؟ گفت دولت دارم، بای به دولت هستم. گفت بای به دولت که باشی؟ گفت خداوند خودش خوشروی است، خوشروی ها را دوست میدارد. الله خودش گفت جمیل است، زیبا هست، زیباها را دوست میدارد. گفت این لباسی تو گفت معنای کبر ندارد. الکبر بطر الحق و غمت الناس. حبیبی خدا چی گفتن؟ گفتن کبر این است که بطر الحق، در برابر فرمان پروردگار آدم سرکشی کند. خدا میگه نماز خوان، میگه نمیخوانم. الله میگه تو پولداری زکات ده، زکات نمیگوید. الله میگه ماه رمضان نزدیک شد روزه بگیر، روزه نمیگیرد. سرکشی در امر پروردگار دارد، این کبر است. و غمت الناس، و مردم حقیر شماریدن. وقتی که دولت و سولتش زیاد میشود، بعد مردم چیکار میکند؟ این مردم میگه ها، در ما و شما یک متل تاجیکی میگن پوف پوفی بنده خاکی میگوید، یعنی مقصد که دیگر الله که از حد اعتدال میگذرد، دیگر فکر نمیکند که یک 10 سال یا 5 سال پیش کی بود وای خودش، این شا فکر نمیکند. برای همین پاکیزگی این از ایمانداری هست. باید که خانه ها تا برادرای عزیز، بیرون های کوچه‌تان تازه باشد. باور کنین از اسلام است. ما شما را وقت بها میتون که اگر همون جویبار پسی دروازه تازه باشد، باور که همون هم ایمانداری است. ایمانداری نیست که تو 5 وقت نماز خواندی و با همون لباس های بویناک و چرکین و با همون خانه گویم پر از گرد و چنگ رفته خواب کنی، همین ایمانداری باشد. نه، این ایمانداری نیست. بازم این عبادت ها باید لباس تازه باشد. ما و شما امروز در تاجیکستان ما مختصر مشهور است، کتاب مختصر. همین صاحب مختصر میگد و فی ثیاب البذلتی، در باب مکروهات نماز میگد حتی لباست اگر چرک باشد با اون نماز نخوان که نمازت ثواب ندارد. چرک باشد، اگر لباست بویناک باشد با اون نماز نخوان که نمازت ثواب ندارد. میگوید صاحب مختصر، میگوید صاحب مختصر هم از کجا میگوید؟ از حدیث های رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میگوید. شما وظیفتان این است که پیش از جمعه آمدن حتی شما باید با صابون ها بدنهاتون شوین، آن چیزی که زیادیه که در وجود شماست تازه کنین، تراشین، پرتاین، بدنهاتون خوشبوی کنین، آمده در نماز جمعه اشتراک کنین. انا این نشانه ایمانداری شما است. این وظیفه های پیش از جمعه شما هست. ولی در پهلوی بعضی نشسته نمیشود دیگر، یا جویره بو میکند، یا بدنت بوی میکند، یا همون پشمای زیر کشت مثال تازه کردگی نیست. یعنی مقصد در برت نشسته نمیشود. یا لکه علامتی چی است؟ علامتی ضعیف ایمانی تو است. تازه کو بدن تا، پاکیزه کو. هر حالت مرگ به بالای تو می آید. مردشویهای را دیدم که تنقید کردن که زیر کشش تازه نیست، زیر نافش تازه نیست، طعنت میکنن، مرده تا طعنه میکنن. برای همین هر یک حالت مرگ به سراغ شما می آید. بدنهاتان تازه باشد، خانه هاتان تازه باشد، جای خوابی که میکنین همون جای خوابت باید تازه باشد. برادرای عزیز، این بسیار چیزی مهم است. الحال امروز ما و شما در روزهای عید قرار داریم، میدانین همه. فردا پس فردا عید است. امروز مهمان های زیاد الحمدلله ما هم داریم، الان در مسجد ما هم نشستن. این مهمان ها را ما و شما حبیب خدا چی گفتن؟ من کان یؤمن بالله والیوم الاخر فلیکرم ضیفه. کسی ایمان بر خدا و ایمان بر روز قیامت دارد مهمان اکرام کند. اکرام، اکرام چیست؟ اکرام همون گوشت گوسفند آورده در پیش مهمان، شکم مهمان سیر کردن دست و خلاص؟ نه، بلکه طبق تازه باشد، بلکه چاینی چای تازه باشد، باید پیاله های همون چای میدادگی تازه باشد، باید دسترخوان تازه باشد، باید که همون دستمال هایی که در همون دسترخوان ها میپرتایین که برای یک معرکه کلان یک تا دارین، باید دسترخواناتان پر از دستمال باشد. امروز همه خراجات های بی معنی در رفتین، همون 4 تا دستمال یافته نمیتونین. در یک دسترخوان کلان یک دستمال دور میگردد، هم به او دست میشوییم، هم به او بعد خوراک پاکیزه میکنیم، هم با او بعضی با شخصانی در همون جامعه پیدا میشود که با او با بینیش تازه میکنه، لبش تازه میکنه، با ما گرفته دست همانه میشکیم. پنجشنبگی را میتونی، چیل کرده میتونی، سال کرده میتونی، 4 تا دستمال خریده نمیتونی. میتونی. ما امروز طلب میکنیم، میتونی تو. ما گفتیم که نکن، کردی. امروز ما در هر خانه که نشستیم طلب میکنیم که دسترخوانه پر از دستمال کن. زورت میرسد، همه شرایط داری تو. اگر نمیداشتی این معرکات نمیکردی. نداری، هیچی نداری و با قرض قواله کرده سای. بگذار قرض کن، دستمال بخر، مردم تامین کن. قرض کن. میبینیم که کنی کی را زور میآید. آن امتیازهایی که اسلام دادود اجرا نکردی، مرحمت جفاش کشیدن بگیر. برای همین پاکیزگی از اسلام است برادرای عزیز. حتی ناخونهاتون نگاه کنین، پیش از نماز آمدن ناخون تا نگاه کن. در بعض معرکه در بری گویم یا یگان موی سفید هم باشد، موی سفیدار هم قهر نکند. موی سفیدار هم شکر خدا، اونا هم بنده خدا هن. خودش نمیتواند، باید دختر و بچهش تازه کند. در پهلوش میشینی یا بچه جوانه میبینی حتی ناخونها دویدگی، خوراک خورده نمیتونی. از کجا دیگر در او طبق؟ پیغمبر خدا گفتند در طبق خورین، چقدر دست ها زیاد شود همون قدر در طبق برکات می شود. لیکن امروز دست هایی که ما داریم دیگر در او طبقات فیض نیست، برکات نیست. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. داملای شیرین سخن میگویند که پوست تخم را نجقین که 40 روز غمدار میشوید. اینا دروغ هستند. اینا از همون خرافات های هستند که ما دائم در اطرافش صحبت میکنیم که در روز جمعه غسل نکن که مثال فلان فلان میشوی گفته بود. حالا یک جوان تمام فراموش نمیکنم، همون جوان بچه های با عقل و خیلی که از مسئله ها خیلی دور هستند، همین تای پاتا میگوید داملا اگر خف کنی در جنت میلشپی. بیچاره هم بچه با عقل در همین درون از من هم نمیشناسمش دیگر کی هست، بچه کلان اگر تای پاتا خف کنی در جنت مثال میلغجی میغلطی. این زمین جنت یخ نیست، بعد اونجا جای لغزش ندارد و زیر پاتا اگر که خف نکن 1 2 3 ماه پس تای پاتا نگاه کن که کدام احوال ده هسته. برای همین این هم یک از جمله گویم همون خرافات ها هستند. برای همین اینا در تماما اهمیت ندید، اینا دروغ هستند. مثال اگر پوست تخم شما مثال اگر جقیدین 40 روز غمدار میشه. الکی ما گفتیم و ما اصاب من مصیبت الا باذن الله. پروردگار میگوید هر غم و دقتی که به سر شما میآید همش به اجازت من میآید، نه پچاقی تخم و نه دیگر هیچ کار کرده نمیتونه. اگر در خواب پوف کنی ثواب است. این کدام بیچاره همین گویم نه اینا هیچی معنی ندارن. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Салом домуллои бузургвор ва даъватгари роҳи ҳақ Ҳоҷи Мирзо. Мо як гурӯҳ савдогарони бозори Султони Кабир ба шумо эҳтироми бисёр қоилем ва аз Душанбе барои намози ҷумъа ва пурсидани чанд савол аз шумо ба инҷо омадем. Илтимос, бо ин саволи мо ҷавоб диҳед. Якум, дашном додан чӣ ҳукм дорад? Баъзеҳо ба ҳам шӯхӣ мекунанд ва ҳамдигарро дашном медиҳанд. Бештар модарони ҳамдигарро дашном медиҳанд. Оқибати кори ин гуна афрод чист? Чӣ гуна азоби мунтазири инҳо ҳаст? Як савол буд аз бародарое ки Султони Кабирда кор мекунанд. Ассалому алайкум, эшони Ҳоҷи Мирзо. Ҳазор шукр ба сӯи Худо, ки чӣ беҳбудиҳое дар ахлоқи мо ҷавонон пайдо кардаӣ ва мо ҷавонони Кӯлоб, ки дар аксари ҷойҳо менишинем, дар ҳаққи шумо дуо мекунем ва аз шумо бо як хоҳиш, ки имрӯз ҷавонон забони дашномкунанда доранд, ягон насиҳате бар ин ҷавонон ва дигар шахсоне, ки аз пиру ҷавон, зану марде, ки дашном медиҳанд, мегуфтед. Иншоаллоҳ, сухани шумо бетаъсир намемонад. Як гурӯҳ бачаҳои шаҳри Кӯлоб. Ин саволам гӯем, ки аз ҳам бачаҳои Кӯлобу ҳам аз савдогарҳои шаҳри Душанбе омадааст дар боби дашном додан. Ҷавонои азиз, дар асл ман дар ин як хутбамда дар ин атрофи ин мавзӯъ суҳбат карда будам, лекин боз мегӯям, ки ҳабиби Худо гуфтанд: «Алмуслим ман салима алмуслимун мин ядди валлисон». Ҳабиби Худо мусалмона нишонаша гуфтанд. Мусалмон кист? Ҳабиби Худо гуфтанд: мусалмон он касе ҳаст, ки аз дасту забони ӯ касе озор намеёбад. Мусалмон кӣ будааст? Касе ки аз дасту забонаш ҳеҷ кас озор наёбад. На ба даст, на ба забон касеро озор намедиҳем. Ин аломати одами мусалмон будааст. Одамият чист? Худро дур аз шар доштан. Шайх Саъдӣ одама баён карда истодааст. Одам кист? Одамият чист ё одамият кист? Худро дур аз шар доштан, хайрхоҳи халқ будан, нафъи безар доштан. Ҳазрат гуфтанд: одам он касе ҳаст, ки аз зарар расонидани бар мардум худашро муҳофизат мекунад ва одам он касе ҳаст, ки фақат фоидаш ба мардум мерасад, зарари ӯ ба мардум намерасад. Ина гуфтан одам мегӯянд. Бибинед, агар мо хоҳем, ки дар ҷумлаи одам бошем, агар хоҳем, ки дар ҷумлаи одами мусалмон бошем, аз рӯи ҳадисе, ки дар аввал хондам, бояд ки мо забони озордиҳанда надошта бошем. Ман одам гуфта ҳасти калла ҷунбон. Ва ҳазрати Мавлавӣ Ҷунра, Худо раҳмат кунад, бисёр гӯем, ки шояд ғазабнок шуд. Ягон шахсеро пурсид: «Одамӣ?» Гуфт: «Бале». Ҳамин каллаша ҷунбон, гуфт: «Бале, одамам», гуфт. Ягон одами хеле нодуруст будааст, хеле одами дашномкунанда будааст, ки пурсидааст: «Ман одам гуфта ҳасти калла ҷунбон, чаро дорӣ мизоҷи хӯи ҳайвон? Чаро ту, гуфт, табиати ҳайвонӣ дорӣ? Вақте ту одам ки бошӣ, медонӣ, ки одам бояд сират дошта бошад, одам бояд ахлоқ дошта бошад, одам бояд безарару безиён бошад. Ту чаро ахлоқ, чаро ту табиати ҳайвонӣ дорӣ? Чӣ хел одам ҳастӣ ту?» Гуфт. Гуфт: «Чӣ хел?» Гуфт: «Ай ҳазрат, чӣ гуфтанд? Гаҳе чун саг шавӣ дар ҷанги ихвон, газӣ ҳар дил ро безахми дандон. Оё ту, гуфт, ҳамон одаме нестӣ, ки даъвои одамӣ дориву, гуфт, табиати сага дар вуҷудат роҳ додӣ? Мисли саг меҷакӣ, мисли саг гӯя меҷакиш ба маънои дашном медиҳӣ, озори дили бародари мусалмонат медиҳӣ. Гаҳе созӣ ба ҳар кас хислати мор, диҳӣ ҳар муъминеро сахт озор. Ту ҳамон одаме нестӣ, ки хислати мора дар вуҷудат роҳ додӣ, ки дили бандаҳои Худоро озор медиҳӣ? Оё агар шуморо касе дашном диҳад, дили шумо озурда намешавад? Озурда мешавад, дили шумо дарманд мешавад. Одами мусалмон, одами муъмин бояд дашномкунанда набошад. Одами дашномкунанда, Расули Акрам гуфтанд: «Сибабул муслим фусуқун ва қиталуҳу куфрун». Касе ки одами мусалмона дашном медиҳад, вай фосиқ аст. Гуфт, фосиқ шоҳидиш дар никоҳ дар мазҳаби имоми аъзам дуруст нест. Одами дашномдиҳандаро дар никоҳ агар касе донад нами дашномкунанда аст, дар никоҳ вай ама шоҳид намегирем. Фосиқа дуруст нест шоҳидиш. Намоз да пеш дарояд, намоз макрӯҳ аст. Касе ки дашном медиҳад. Саҳобаи пайғамбар ба номи Рабиаи Асламӣ буд. Боре мегӯяд, бо Абубакри Сиддиқ разияллоҳу анҳу як ҷоя нишаста будам. Ба ногоҳ мегӯяд, Абубакри Сиддиқ як калимаеро барои ман гуфтанд, ки Рабиаи Асламӣ мегӯяд, каме ман нороҳат шудам. Албатта, ҳеҷгоҳ Абубакри Сиддиқ вая аз модар дашном надод, ҳеҷгоҳ Абубакри Сиддиқ вая лаънат нагуфт, таънаш накард. Шояд барои ягон ислоҳи амали Рабиаи Исломӣ ягон гапи дуруште гуфта бошанд. Рабиаи Асламӣ мегӯяд, хеле нофор шудам, табиатам нороҳат шуд. Абубакри Сиддиқ вақте ки дид чеҳраи маро, ҳис кард, ки аз ин сухани Абубакри Сиддиқ ман нороҳат шудам. Абубакри Сиддиқ ки ояти каримаро аз сураи Аҳзоб хонда буд, лақад кана лакум фи расулиллаҳи усватун ҳасана. Парвардигор гуфт, эй пайравои Муҳаммад, шуморо гуфт, моро гуфт, эй пайравои Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам, зиндагии пайғамбар, забони пайғамбар, ҳаёти пайғамбар, рафтори пайғамбар бояд барои шумо дарс бошад. Шумо тамоми ибрату ибодату дарса аз ҳабиби, аз ҳабиби ман Муҳаммад гиред, гуфт Худованд. Ҳабиби Худо забони дашномкунанда надоштанд, ахлоқи ҳамида доштанд, ахлоқи хуб доштанд. Ҳазрати Анас мегӯяд, беҳтарини мардум аз рӯи одоб ҳабиби Худо Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам аст. Он қадар одобе доштанд, ки ҳатто аз муомилаи хубаш одам мусалмон мешуд. Ҳикояе меоранд, ки боре мегӯяд, нигоҳ кард як модареро, ки хеле пиронсол аст дар Маккаи Мукаррама, ва дар дасташ, мегӯяд, ҳамин моли зиёд дошт, гӯем дар ҳамун сеткаҳо чизи бисёре харид карда буд, ва ин модар бисёр ба зур ба зур мерафт, бораш вазнин буд. Расули акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам бо ин қадар дараҷоту мартабае ки доштанд, давон давон ба пеши ин модар рафтанд. Сеткаҳои ина, мегӯяд, аз дасташ ҳамун бору чизе ки дар дасти ин модар буд бардошт ва модара гуфт, баробари ман омадан бигир, ман то хонаи ту ин бори тура мебарам. Ин кампир, мегӯяд, ин модар баробари Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам қадам мезад. Вақте дар аснои роҳ ин модар чӣ гуфт? Гуфт, эй ҷавон, гуфт, медонӣ, ки дар Маккаи Мукаррама як ҷавоне баромадааст ба номи Муҳаммад? Нашинохтанд, ки ин Муҳаммад аст. Ба номи Муҳаммад баромадааст, вай даъвои пайғамбарӣ дорад. Бачам, гуфт, асло дар дини вай дохил нашав, вай дини падару модари моро, гуфт, бекора мекунад. Расули акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам дар баробари ин сухани модар чӣ гуфтанд? Гуфтанд, ай модар, гуфтанд, ҳамон Муҳаммаде, ки ту мегӯӣ, ки дини вай дини ноҳақ аст, дар дини ӯ дохил нашав, ҳамон Муҳаммад ман ҳастум. Гуфт ин модар, гуфтанд, ту ҳастӣ? Гуфт, бале, ман ҳастум. Гуфт, агар ҳамон Муҳаммад ту бошӣ ва ин ахлоқу ин рафторе, ки аз ту мебинам, қасам бар Худои ту, ки ман ба ту имон овардум. Бубин, аз ахлоқи расули акрам, аз рафтору забони ширинаш як модаре, ки гӯем мушрик буд, ислома қабул кард. Расули акрам, ҳазрати Абубакри Сиддиқ ин оятеро аз сураи Аҳзоб хонда буд, ки барои шумо бояд расули акрам ҳаётуш, рафторуш, гуфторуш улгу бошад, дарс бошад. Дар ҳол, мегӯяд, ба тарафи Рабиаи Асламӣ чӣ гуфт? Ай Рабиа, гуфт, дар баробари ин сухани дуруште, ки ман бар ту гуфтам, ту ҳам бар ман бигӯ, то ки баробар шавӣ. Абубакри Сиддиқ беҳтарини инсон баъди расули акрам, шахсе ки бо ду нафар Парвардигор салом фиристодагӣ аст, яке Абубакр аст, яке ҳазрати Худайҷа аст, хусури расули акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам, яке аз ашараи мубашшара. Дар ҳоли ҳаётш расули акрам гуфт, я Абубакр, анта фил ҷанна, ту ҷаннатӣ ҳастӣ. Ана ҳамин Абубакр Сиддиқ чӣ гуфт дар баробари ин сухане ки ман гуфтам? Ай Рабиа, як калимаеро такрор кун, ки бояд баробар шавем. Рабиа Аслами гуфтанд: на, гуфтанд, ман намегӯям. Гуфтанд Расул, Ҳазрати Абубакр чӣ гуфтанд? Гуфтанд: қасам ба Худо, агар дар баробари ин сухани ман чизе бар ман нагӯӣ, ба Расули Акрам, гуфт, ман туро хабар медиҳам, назди Расулуллоҳ аз пушти ту гилла мекунам. Хес аз ҷош, мегӯяд, назди Расули Акрам рафт Ҳазрати Абубакр. Ин Бани Аслама, авлодои Рабиа, дар атрофи Рабиа нишаста буданд. Гуфтанд: аҷиб одам буд ин, кӣ буд? Гуфт: ҳам сухани дурушт мегӯяд, ҳам мегӯяд аз болои ту бо назди Расули Акрам шикоят мекунам. Рабиа гуфт: ин мардум, гуфт, забонтона нигаҳ дорен, ин Абубакр аст. Гуфт: ин Абубакр аст. Гуфт: агар бо шарте ки Абубакр аз ман малол шавад, Расули Акрам аз ман малол мешавад. Гуфт: агар Расули Акрам аз ман малол шавад, Аллоҳ аз ман малол мешавад. Аз ин хотир, гуфт, забони ҳақората аз Абубакр нигаҳ дорем. Ва Ҳазрати Рабиа мегӯяд, аз дунболи Ҳазрати Абубакр ба назди Расули Акрам омад. Гуфт: ай Расули Акрам, гуфт, Абубакри Сиддиқ як сухане дар баробари ман гуфт, ман нороҳат шудам ва маро гуфт, маро дашном де, ман то ки баробар шавӣ, ман дашном надодаам. Расули Акрам гуфтанд: хуш ба ҳолат, Рабиа, агар дашном медодӣ, ҳалок мешудӣ. Вақте Абубакра дидӣ, ба ӯ хабар биде, ки Худо тура маъоф кунад, Худо тура бибахшад. Аз ин калима, гуфт, дар баробари Абубакри Сиддиқ чизе дигар нагӯ. Бибин, муомилаи Абубакри Сиддиқ дар баробари як калимае, ки бо Рабиаи Асламӣ гуфт, ки вай дар қадру дар манзалат аз Абубакри Сиддиқ паст буданд, лекин ҳазрат нахостанд, ки болои ӯ чӣ шавад, болои ӯ қисос дар рӯзи қиёмат шавад. Дар баробари ман дашном деҳ. Ҳамин одамое ки имрӯз дашном медиҳанд, кадоми ӯ ҳамин муомилаи Абубакри Сиддиқа карда метавонанд? Ҳеҷ кадомшон карда наметавонанд. Баръакс, мо дар дашном доданмон боз то чанде гӯем, ки ҷасур мешавем, ғайрат мешавем, боз дар кор шавад, мегӯяд: хубш кардем, хубш кардем. Намедонем, ки рӯзи қиёмат вай болои мо даъво мекунад, вай ҳасаноту некиҳои моро мегирад. Ина мо шумо намедонем. Бародарои азиз, ин дашном доданам нишонаи имондорӣ нест. Ман ин ҷавоба иншоалло ҷумъаи оянда боз комилтар ба самъи шумо мерасонам. Алҳол, иншоалло, инҷа бародарое ки хайри эҳсон кардагӣ ҳастанд ва инҷа номҳошон омадагӣ, мехонем, дуо мекунем ва ба ҷумъа шурӯъ мекунем. Ассалому алайкум, домлои муҳтарам. Ман аз шумо хоҳиш дорам, ки ҳамин муллора, Мулло Шариф аз Муминобод мебошад, баъд аз намоз манаш кунед. Илтимос, эълон кунед, ки баъд аз намоз истад. Яъне касе Мулло Шариф бошад аз Муминобод, инҷа кадом бародар ягон коре дорад, метавонед, ки истодагарӣ кунед. Дуо кунед. Мири Сарабек 45 сомонӣ доданд. Абдулфайз аз Калхозобод 100 сомонӣ доданд, ки ӯ рӯз бародарша ҷаноза кардем, аз Москов мурдаша оварда буданд. Савум, устоҳое ки гумбази масҷидро тайёр карданд, бародаре ки аллокай гумбази масҷидам, алҳамдулилло, ки тайёр шудааст, дар ҳаққш иншоалло дуо мекунем, усто Абдуғаффор. Дар ҳаққи акай Аҳмад аз маҳаллаи Кӯҳдоман дуо кунед ва дар ҳаққи бародар Ҷиён, ки модараш аз Муминобод аст, модаршон гузашта буд, ки дар ҷанозаи ӯ ҳам иштирок доштем, ва дар ҳаққи онҳое ки дар сандуқи хайрия садақа карданд, дар ҳаққи онҳое ки дар атрофи масҷид меҳнат карданд. Дирӯз 2 рӯз рӯи ҳам, алҳамдулилло, ки занҳои ҳамин маҳалла омада ин масҷиду ҳоҷатхонаро тоза карданд. Рӯзи дигараш тамоми мардҳои ин маҳалла ин, гӯем, атрофи масҷида покиза карданд, хуб карданд. Ва инҷа як бародари дигармонам, хай, номша намегирем, барои ҳамаи ин мардум, гӯем, ки инҷа таом тайёр карданд, дар ҳаққи ӯ ҳам иншоалло дуо мекунем. Хоб, усто Султон ва дигар рафиқон. Ман дар инҷа бародар усто Султон ҳам, ин суратҳое ки дар атрофи масҷид нав мебинед, ҳаминҳоро омада часпонидан ва бародарое ки ин суратҳоро ки арзишҳои қимат доранд барои масҷиди мо ва шумо равон кардан, дар ҳаққи онҳо ҳам дуо кунем ва дар ҳаққи Муҳаммадулло дуо кунед. Аллоҳумма салли ва саллим ва барик алайҳ. Худои меҳрубон, он бандаҳое ки дар ин масҷид хайри эҳсонҳо карданд, барои ободии ин масҷид сайъу кӯшишҳо карданд, молу асбобу анҷом сарф карданд ва тамоми он меҳмонҳое ки имрӯз дар ин масҷиди мо ҳузур доранд, аввалан Парвардигоро, қудуми ҳар кадоми онҳоро ба ин шаҳр муборак бигардонӣ ва дар ҳар қадамшон Худои меҳрубон ҳасанот китобат бифармоӣ ва тамоми ин бандаҳоро Парвардигори меҳрубон умри дарозу тани сиҳату хотири ҷаму давлату савлати бешумор Худо насибу рӯзишон бигардонӣ ва гузаштагиҳоро Худоё раҳмату мағфират бигардонӣ. Амин ва раббалъоламин. Дар охир эълоне ки дорам, бародарои азиз ва гиромӣ, фардо ва пасфардо дар ин шаҳри мо ва шумо хеле як иди бошукӯҳ ҳаст, бисёр як иди калоне ҳаст. Бисёр аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки ин қадар меҳмоне ки ба ин шаҳр меояд, барои бардоштани обрӯи ин шаҳр бисёри бисёр аз шумо вобастагии калоне дорад. Метавонед ки дар шаҳр бо муомилаҳои хуб, бо салом, шумо мисол гӯем ки бо меҳмонҳо рӯбарӯ шавем, метавонед ки бо онҳо савол ҷавоб кунед, метавонед ки онҳоро даъват кунед. Шояд даъвати шуморо қабулам накунанд, лекин ба ҳар ҳол меҳмоннавозии шумо дар онҳо қоил шаванд. Шумо хулас бо ҳама муомилаҳои беҳтарини исломие ки шумо доред, ҳамон меҳмонҳоро истиқбол кунед. Гӯем барои меҳмонҳо агарчи хонаҳотонам ки наоянд, хонаҳотона тоза кунед, ҳавлиҳотона покиза кунед, кӯчаҳотона тоза кунед ва дигар дигар эҳтиромҳое ки барои меҳмон зарур аст анҷом диҳед. Бовар кунед, дар ҳар як амалтон иншааллоҳ дар назди Худованд шумо савоб мегиред. Бисёри бисёр бовар кунед, як иди калоне ҳаст ва ин идам гӯем як сабабе шуд имрӯз ин шаҳри Кӯлоба бин дигар шаҳр шудааст. Алҳамдулиллоҳ, ин қадар зебогиҳову ин қадар гӯем растаҳои зебо дар шаҳри мо ва шумо пайдо шуд. Аввал охир албатта ин фазли Парвардигор аст ва баъдан ҳамаи ин бо чӣ ҳаст? Бо кӯшишу сайъи раиси ҷумҳур мебошад. Дар ҳақшон доим дуо кунем ки Худои меҳрубон боз ҳам ин гуна гӯем ғаму ин гуна ободиҳоро, яъне ғаме ки ғами миллат доранд, ғами гӯем ки доранд ки Тоҷикистон обод шавад, Худои меҳрубон яъне ин гуна ғамҳоро боз ҳам зиёдтар бигардонад дар дили раиси ҷумҳур, ки боз бештар ин ҷумҳурии мо ва шуморо обод бигардонад ва Худованд дар ҳар як амалҳое ки дорад, Худои меҳрубон амалҳои неке ки барои ободии Тоҷикистон аст, Худо ҷомаи амал пӯшидан дар насибаш бигардонад. Амин.